мактабҳо дар тоҷикистон ба соли нави хониш омода мешаванд. Имсол тартиби таҳсил ба куллӣ фарқ хоҳад кард. Дар даромадгоҳи ин таълимгоҳ аллакай қолинчаҳои безараргардонӣ партофтаанд. оғози таҳсил бошад, навбатдорон ҳарорати кӯдаконро санҷида, дастонашонро поккорӣ мекунанд ва ба онҳо ниқоб медиҳанд. дар долонҳо барои риояи масофаи иҷтимоӣ хатҳои уфуқӣ кашидаанд. кӯдакон бояд дар масофаи 1.5 метр аз ҳамдигар гашту гузор кунанд ва қатъиян ба самтҳои муайяншуда гузаранд. дарсҳо дар ду баст ба роҳ монда шудааст ва дар як рӯз 3 маротиба безараргардонии умумӣ гузаронида мешавад. дар ҳар як танаффус роҳравҳо ва кабинетҳои фаннӣ, яъне шустшӯи намнок гузаронида мешавад. зиёда аз 200 килограмм хокаи хлор захира карда шудааст. инчунин маводҳои антисептикӣ аз 20 литр зиёда аз 700 адад ниқобҳои яккарата барои хонандагон захира карда шудааст. тибқи қоидаҳои нав масофа байни мизҳо бояд на кам аз 1 метр бошад. кӯдакон сари мизҳо якнафарӣ шинонида мешаванд. муассисаи навбудиёт буда синфхонаҳо хеле васеъ мебошад. барои риояи масофаи иҷтимоӣ барои хонандагон ҳамаи шароитҳо мерасад. шумораи хонандагон низ ҳам аз 25 то 30 нафар мебошад, ки мо метавонем бе мамоният фосилаи иҷтимоиро дар синфхонаҳо таъмин намоем. ин дар ҳолест ки на ҳамаи мактабҳо метавонанд фосилаи иҷтимоиро дар синфҳо ҷорӣ кунанд. аксари толорҳои хониш дар мактабҳои ҳамагонии кишвар масоҳати кам доранд ва то 30-35 нафар дар онҳо таҳсил мекунад. толорҳои хониш барои ин гуна ҷобаҷокунӣ намерасанд. давраи нави хониш имсол дар тоҷикистон аз 17 август шурӯъ мешавад.